салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. Дар навори имрӯз квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад ва хонаҳои кредит ҳам ҳастанд. эҳтиромана хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. Бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш без сумай. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар пеши магазини Ваҳдат. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоли коробка мебошад, доми 9 этажа мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экранан. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар тарафи станция. як хонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 179 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳама чизаш 100% мебошад. хона ремонти нав дорад, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экрананд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона срочно фурӯхта мешавад. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, аренти Якачинор, Калцавой профсоюз. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 68 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об, свет, ҳуҷҷат ҳамаш 100% карда дар дастон метиҳанд. хонаро мешавад ки духонагаш кунед ва хона айни ҳоли коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгиритон. инак дӯстони азиз, хонаи фурӯши кредит қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Гургхӯрда, назди мактаб, беморхона, 6 сотиқ замин, 4 дархона бо калидор, ҳоҷатхона, ҳаммом алоҳида дорад. ҳоҷатҳош ҳамаш 100% мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи хело арзон, 100 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об дар пеши хона мебошад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. хона айни ҳоли коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг зада аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занем, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз ба дастгирии некатон. аз шумо хело миннатдор ҳастем. худованд аз ҳар як қадами шумо розӣ бошад.